Яки гарени баъд аввалмон кардагия, фаҳмиди, родной? Дар байни мардум, родной, фаҳмиди, бихезӣ, тӯҳмат кунӣ. Эй, худо хортон куна, эй, худо хортон куна. Гайсакҳои ман, ба номи Аллоҳ дӯстон медорам, родной, от души, родной. Ам хеле фикрома қайтон делиться кардам. Туурия, туурӣ нестай, намедонам, родной, не ки ман худам зиндагиро ҳамахе мебинам, родной, фаҳмиди? Дила соф бигире, родной, одами хоксор боше, родной, одами зиндадил боше, ҳеҷ вақт ягон каса наранҷоне. Ба номи Аллоҳ, ман ҳама девонагӣ мекунам, ину вай мекунам, ягон мардбача да номусаш расидам, родной? Ман ягон камбағала ранҷондам, родной? Не, родной, фаҳмиди? Ман намедонам, родной, ман ҳами темара мегум, касаться накунам, не ки боку хай марам бо мегум, родной, маам одамум, очашаома. Ту, бля, сука, ягон каса хаам мети, хафа мекунӣ, тура чӣ хел хов мебарад, фаҳмиди, родной? Ба номи Аллоҳ, ман намехоҳам ҳами темара касаться кунам, не ки гарени баъд аввалмон кардагия, фаҳмиди, родной? Дар байни мардум, родной, фаҳмиди, бихезӣ, тӯҳмат кунӣ. Эй, худо хортон куна, эй, худо хортон куна. Чокади смела, ака, ягон хизмат чи де, бугу. Киса чикофа, ма тра чӣ хизмат мегӯм?